салом алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ 01. Числа хоб 21 августи соли 2025 сол навор дар канали Саудо ТВ 01 мешавад. Тамошо кунем бачаҳо азиз. Барои реклама рақамҳоро мегузорам. Шояд ки ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад, дӯстони гиромӣ, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. Рекламаш мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Somonteje, дар якчанд сайтҳои ютуби, дар Somonteje агар натонем худмон рекламаш мекунем. Плюс дар TikTok, Instagram, хулас ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат хонаи шуморо савдо карда битем. Чунки наворо ҳама мардум хонахар тамошо мекунад. Лайкҳо рамонен, видеора сарш мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз нумии канали ютуби Саудо ТВ занг занед. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон мебаранд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Азиз, аз нумии канали мо занг занед. Беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акай Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед, бародар азиз. видео ай вагон сар мешавад. чӯча вагони фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Рӯдакиай ҷамоати сари киштӣ деҳаи Маҳмадшоҳи поёнда қарор доранд. Вагон иборат аз ду хонаву як калидор мебошад. як хонааш камтар ремонтталаб, дуюмиш созай. ана дӯстон, нархи вагон бошад 25 000 сумай. дар WhatsAppшон муроҷиат бикунед. вагонам метонен бигирен, лубойҷо барен, как телечка бори истифода барен бачаҳо азиз. ина маромад аз нумии канали мо занг занен. беҳтарин вагон, мақсад барои как хона охам мегири, лубойҷо мебари. одамое ки мисол адиркорӣ дорен, ку чӣ меган, аму корвори мисол адир қади сар кор дорен, ё ки аз нафаре ки мисол хона надоранд, беҳтарин хонача бари аму нафаро занг занен, пурсоншен 25 000 бо арзонтон мекунам бачаҳо азиз. хулас акақати чахчах кунед. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб тарафи Гулбоғда қарор дорад бачаҳо азиз. хобанама соати замин 5 сотиха ташкил метиҳад. нарх боша 68 000 сумай. 4 хона бо калидор, камтар гириб шидем бахшай ҳаматон. 4 хона плюс бо калидораш, фундаменто рехтагиай, канечкаи маршрутои як то хонара 7 ё ки 8 минута раҳай мега пиёда. мақсад ака мошин қати боши, агар ами 2 минута мераси. свет дора, об омагиай қишлоқда, ҳамаи ҳамсояҳо об кашидагиян ба хонавошона. ма ки хона накардам, накашидам. кадоме ки мегирӣ, ина марамад беҳтарин вариант барои хона кардан. плюс фундаменто рехтагӣ барои 4 хона плюс бо калидор, бо як бараки нимсохтмонам дора. занг занем бачаҳо. ана дӯстои азиз, нима бошен, хонаи назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки дар ноҳияи Хурусон, деҳаи Гулрез, посёлкаи Расвет, 3 дар хона масоати 10 сотих замина ташкил метиҳад ки арзиш 330 000 сомонӣ. нигоҳ кунед бачаҳо, 330 000 просто гӯш накунед. адресоро гӯш кунед, хона кадом ҳолат қарор дорад. ноҳияи Хурусон, деҳаи Гулрез, посёлкаи Расвет, 330 000, 3 хона 10 сотих. ду дасти якта WhatsApp рақам мегузорам. 10 сотих. хуб, документош ҳама 100%, мактаб Садик 400 метр, масҷид 150 метр, дута магазин 200 метр дур, оби агарод дорем. дар бораи хӯрдан мешавам мақсад. хуб, ҳавлӣ ҳамин ҳолат. свет постоянӣ, ҳуҷҷато техпаспорт дора. хонара 2008 сохтем. ремонто миёна айраён то хона Пансуман роҳ, яъне ки 6 километр роҳ масофа аз роҳи Калон то хонара. хуб,
раҳо асфалт кардагия бачаи азиз. навес оғил дорем тарафи Ленинский район, хона боша Алишам мешава. нархи хона 330,000 сомонӣ. алиши ба хонаи дар Душанбе боша бачаи азиз. нигоҳ кунед да. ноҳияи Хуросон, деҳаи Гулрез, посёлкаи Расвет. занг занен аз умми канали Саодо ТВ 01 масъяк кунед. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чармгарони Поён бачаи азиз. пушти вокзал, 4 сотиха духонага. ҳамира хидм навор кардам, ҳамин дастҳои хидма ишора кардан нишон додистам. дина хидм числаи 20 дар рафтам бачаҳо навораш кардам. хулас хона ака чихел буд бачаҳо. сохтмони пештарай неки шароито зура пушти вокзали ами Кӯлобай. хуб маҳаллаи Чармгарони Поён, пушти вокзал, 4 сотиха духонага, 2 веранд дора, 420,000. нарх алиши ба хонаи Душанбе, болош пул метемега. об свет бекамбудӣ плюс канализатсия дора. дута рақам мегузорам дастии или WhatsApp аз умми сомонаи Саодо ТВ занг занен. аз умми Саодо ТВ ҳай, Саодо ТВ 01 ҳай. хулас ҳардаш хидмем бачаи азиз, хидмонем. яъне ки хонаҳотон равон кунен. мо якчанд то сайтҳо дорем, TikTok, Instagram дорем. ҳатто агар ки дар сомонтеҷа монда натонен, дар сомонтеҷа ҳам рекламаш мекунем бачаи азиз, ки мо дар оҷа сайт дорем. хоб 420,000 сум алиши ба хонаи Душанбе. занг бизанен. мактаб, масҷид, бозор, садик камбудӣ надора. пушти хона канали Калон, духилда ов, свет. хулас инами хеле гапо бачаи чап. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии мо дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дулонамайдон, 25 сотих 3 дар хона, об свет дора, 150,000 сомонӣ. нигоҳ кунен, гӯш кестен. Саодо ТВ бетаъриф хонаҳоро бисёр савдо мекунад бачаи азиз. вақте ки бисёр равон кардан, баъд ҳамун дӯздакон наворои моро медӯзаву через ва ё ҳам хона савдо кеста медонен. хоб хонаи назди ҳавлигӣ 25 сотиха 3 хонага, об свет, 150,000 нарх. алохона, анҷомхона, баня, оғилхона барои гов мол кардагӣ ҳастай бу. хоҷагӣ чарогоҳ аз замин ҳам ҳастай. хоб аз район то хона 7 километр роҳ масофа дора. занг занен, масъяк кунен, бигирен. квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Балх, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, номи пештара Калхозобод, кӯчаи Гагаринда қарор дора. хоб 3 этаж, масоҳати 49 квадратни метр, духонага. нархи зур 290,000. об свет постоянӣ. бозор, масҷид, беморхона қарибай, аптека, магазин қарибиштай. одамое ки мехарен серьёзниё. нарх бепул ғалтид бачаҳо. 290,000 да қариб ки 50 квадрат ремонти дараҷаи олишқатӣ метонен бихарен. бо нагем ки Саодо ТВ нагуфтӣ. аз нафарое ки мисол чихел бугум ака, аму одамое ҳаст ки аму чихел бо ҳам деҳот аз зиндагӣ кардагӣ намефораш ки Душанбе биравам. ништи ма ҳами деҳат аз зиндагӣ кардагиам, намефорам ки шаҳр барам. аз аму пеши хеш табору дӯсту бародаро мисол рафтан намеёфӣ. ин хеле ҳолатҳо бисёрай. мисол нафарое ҳаст ки любители хонаи Душанбе, нафарое любители хонаи Ваҳдату Кӯлоб, Данғараву Калхозобод. хулас ои дии хона 290,000. одамое ки ҳамин тарафҳо хоҳиши зиндагӣ кардан дорен, ҳатти ака чахчах кунен аз умми канали Саодо ТВ. лайкҳо равонен бачаҳо, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотонро роӣ кунен, адресҳоро пирра нависен. ё ки рафта хидм навораш мекунем,
ютуб, тикток, инстаграм, сомонтиҷи любой сайтда рекламаш мекунем. Фақат ай шумо савдо када сума варақ задан бача азиз. қисми дохили вана бача азиз. Десен хулас хона ҳами ҳолат 290 та занг зад пурсед. хонаи фурӯшии ахирони мо дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи алибои дача дар қарор дорад. дорои 3 ҳуҷра 6 сотиқ замин ки арзиши 400 000 сума дорад. тамос тариқи ватсап 2 рақам мегзорем. хобу ошхона ва кухнӣ, ҳезумхона, оғилхона, ҳаммом, 2 ҳуҷра плюс бо термикс ва ванна. ҳоҷатхонааш бошад ҷудо, об свети доимӣ, мактаб 500 метр дур, масҷид наздик. бо тамоми чизу чорааш савдо карда мешавад. алишӣ ва бартер нестед. таъмир десен кадом ҳолатай. нарх бошад 400 000 сомонӣ. занг бизанед, аз номи канали мо чахчах канед. дӯстон, навор тамом шид. чизе ки буд, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки ёфтам, ҳамаша навортон кардам. далжи ҳечи набуд ки видеош кунам. айс пас бо роӣ мекунем дака. ҳамин хеле мешавад бачаҳо маслиҳат. лайкҳоро монен, дар канал обуна шен. ҳатогӣ боша бахшиш бачаи азиз.